Салом алейкум, тамошобинони азиз, дуруди худовандӣ бар ҳамаи шумо, баракати илоҳӣ дар хонадони шумо. Инак барномаи навбатии «Майдони ҳунар» аст ва имрӯз барномаи моро бо қудуми неки як бародари азизу қадрдон, меҳмони олиқадри мо Доди Худо Абдураҳимов. Бале, хато накардам? Бале. Бародари азиз Доди Худоҷон, хуш омаданд ба барномаи «Майдони ҳунар». Зиёд. Ва як салом алейк шумо барои тамошобинони азизи мо. Салом алейкум, тамошобинони гиромӣ ва подписчикои канали Шакарханд. Мошалло, саломат бошед, раҳмат, саломи шумо қабул. Мана ман ки қабул кардам, иншоалло, ки ҳамаи тамошобини азизи мо қабул мекунанд. Хоб, қудуми шумо нек бошад, хайр мақдам ба ин даргоҳи меҳри ҳунар ва ба ин даргоҳи ҳаҷву ҳаҷ, дурӯғ гуфтам, ҳаҷ нест. Қудуми шумо хуш бошад ба ин барномаи «Майдони ҳунар». Раҳмат. Хоб, инак бо боварии комил гуфта метавонам, ки Доди Худо барномаи «Майдони ҳунарро» тамошо карданд, маротибае бошада, аллакай огаҳӣ доранд аз барномаи мо, яъне ки барномаи ма шоу барнома аст. Бале, яъне ки аз ҳашт қисм иборат аст ва тӯҳфаҳо интизори анамон касе, ки ғолиб мебарояд. Инҷо ҷои якум, дуюм дорад ва шоҳҷоиза дорад. А ин чизо хабар доред, на? Хоб, бародари азизи ман, оғоз мекунем барномара ва дар лаҳзаи аввали барнома, қисмати аввали барномаи мо ин лаҳзае аз ҳаёти худ нақл кардан аст, ки бисёр шавқовару хандаовар бошад. Марҳамат. Нав синфи як, барои синфи як документ споридеса будем. Баъд ҷои суратгирхона рафта будем. Алишер да ҳамунҷа кор, ҳозир кор мекарду. Аввал, хай, солҳои 1998, ба фикрм, нав яксола буд, не ки ҳамун ҷои кори ҳамуда ман рафта будум нав суратгирида. Баъд ҳамунҷо да сурат мегиранд ку, барои синфи як медрои сурат мегиранд ку, себачо. Ҳамунҷо да хандестам, гуфт: «Ой, наханд». Будам, хезам, сурат мегирифт. Ҳамун аёдам наеброя ва ҳозир бояд меган ку биханд. Вақте хандестам, гуфт: «Ой, наханд». Ман серьёз истодам. Пештара кӯдакҳоро мегуфтанд: «Кани, хандидем, хандидем», не ки хита гуфтанд, ки наханд. Бале, мумкин ягон проблема буд. Саломат бошед, ташаккур, бародари азиз. Хоб, лаҳзаи аввали моро, қисми аввали барномаи моро Доди Худо бо як нақли бисёр зебо, бисёр зеботар сохтанд. Инак мегузарем ба қисмати дуюми барнома. Ин гуфтани як латифаи бисёр ширин аст. Агар ки дидем, ки ҳамон латифаи шумо нашуд боиси хандаи ман, метавонед дуюм латифаро гап занед. Марама. Каш бояд шуморо бихандонам. Хай, мара ки бихандонде, фаҳмем, ки шумо аз қисмати дуюми барнома гузаштем. Яъне ин барномаи шоу, барномаи озмунӣ аст ку, ба ҳамин хотир бояд, ки шумо бигзаред. Ҳаракат кардан дар кор. Бале, марама. Мутаассифона, ман каку худам ягон чизое ки зуран намедонам, лек ҳастанд дар ҳамин офис бачакое, ки мегӯянд, ҳақиқат дар ёдум аст. Амвора ак мешава нақл кунем, чун мумкин дар барномаи шумо меёра истифода бурдагиам ва мумкин ҳамун такрор шаванд. Ҳеҷ гап надорад. Айбиш нест. Ҳеҷ ҷои айбиш нест, фақат гузаштанда гарантия нест аз қисмати, мисол, дуюм. Бигӯен, яке ман механдам охи. Афанди свидание меоя. Пеши ҳар рӯз свидание меоя, ки ҳамун таи ҳамун ҷои угли кӯчае, ки бояд во бихӯранд, ҳамунҷо пури кӯдакае. Бай хангам, ки мега: «Чӣ коршон кунем, ёра сир кунем?» Ман гаштам, ки кӯдако ҳуна уҷо да бурем, чормағз додестам. Ҳама кӯдако медавам, мераванд, қақча меса, мега: «Бе ман бурам, яки чормағз додестам». Зур ку, чуане, хандаовар, хандаовар, бисёр зур. Ман дар нақли худат бисёр роҳат кардам. Зур, яъне ки зудбовар, а бовар кард, ки дам. Худаш дар нақли худаш бовар кард. Ино ман қариб бовар карда, хеста давида будам. Агар бигӯен ягон латифаи дига, майлаш, бо баландтар бихандем. Беҳтарин, беҳтарин, қабул аст. Инак аз қисмати дуюми барномаи мо агар 10 хол ҳам нагирифта бошам, бо бовари комил гуфта метавонам, ки Доди Худо Абдураимов чор хол ё шаш хол гирифтанд. Ташаккур, чор, шаш, 10 меша. Инак қисмати сеюми барномаи мо ин гуфтани ман чистон мегӯм, шумо чистона меёбем. Хоб, ана як чистони бисёр хушрӯ мегӯм. Шумо чистона нағз мебинед умуман ёки чистон медонед шумо худтон? Ягон чизои загадка магадка хати соз нестам, но шарти барнома меку бояд. Бояд, ки буёбӣ, на? Бале. Хоб, беҳтарин. Тобистону зимистон. Хӯрокаш донаю мағз, дар сурохии дарахтон гузорад хонаи нағз. Белка мешава? Белка ба тоҷикӣ чӣ мешавад? Санҷоб. Офарин, як қарсак монда мешавад дар инҷа ҳатман. Хоб, ин роҳ чӣ гуна роҳ аст, то бом аз остона, ҳар ҷо хоҳӣ мебарӣ рӯи ҳавлию хона. Ин бом. Чӣ гуна роҳ аст, ин роҳ чӣ гуна роҳ аст, то бом аз остона, ҳар ҷо хоҳӣ мебарӣ рӯи ҳавлию хона. Хоҳем, такрор мекунам сурудкатӣ: ин роҳ чӣ гуна роҳ аст, то бом аз остона, ҳар ҷо хоҳӣ мебарӣ рӯи ҳавлию Аз бом то хона. остона гуфта, амуро як сода карда мегуфтем. Аз бом то остона, аз, яъне ки аз ҳамун бомай ку то остонаш, яъне зимпоя мешавад, ҳамун лестница мешавад. Камтарак дига мегуфтум шавзӣ. Ин роҳ чӣ гуна роҳ аст, ин роҳ чӣ гуна роҳ аст, ман намедонам, хеле роҳ аст, хеле роҳ аст, хеле аз бом. То бом аз остона, то бом аз остона то бом, яъне ки ҳар ҷо хоҳӣ мебарӣ рӯи ҳавлию хона. Наёфтумаш. Ҳеҷ гап надорам, яъне ки ин буд норбон. Норбон ҳамун зимпоя меша, гуфтум ку як бор. Надонистум, шохи чи. Лестница ба урусӣ меша. Уҷа гуфте сабдан. Бале. Дар кор набуд. Бале. Ман хидмат надонистам. Оҳ, давон давон меравад, наъразанон меравад, сӯи қафо ҳеҷ гоҳ намекунад ӯ нигоҳ. Фақат шонемсӣ нагӯй бо. Логика. Давон давон меравад. Чистони логичный буд, да? Не, ин чистони оддия. Давон давон меравад, наъразанон меравад, сӯи қафо ҳеҷ гоҳ намекунад ӯ нигоҳ. Наъразанон. Наъраи хеле мега мерада, ғалдар ғалдар, ҷарақ барақ. Хоб. Давон давон 5 секунд. меравад, наъразанон меравад. Сӯи қафо ҳеҷ гоҳ намекунад ӯ нигоҳ, фақат пеш меравад. Поезд боша. Поезд бо қафоша нигоҳ мекунад, гаштара ки рафт, бо исм мебиё ку гаштара. Ӯ обратно хеле разворот мекунад, ай қафоро нигоҳ намекунад. Не, поезд нест. Аники давон давон меравад, наъразанон меравад, туроқ барақ, ҷарақ барақ, ана сӯи қафо ҳеҷ. Наёфтен, ҳеҷ гап нест, дарё ҳастем. Қисмати чоруми барномаи мо ин тақлидҳо аст. Ҳоло мо як пуфака мебиёрем, дар даруни пуфак тақлидҳо аст. Доди худо, бародари азизи мо, дар насибашон чизе бошад, ҳамонро иҷро мекунад. Хоҳиш мекунам, марама дурунда. Ана, диден, ба дасти худтон бо кафонен. Якша бигирам бояд. Ёша биқапен, ки напара. Чия? Ина мира бигирам? Нахонен, шӯхӣ. Хай, биё, гирифтем. Ина, хай, марҳамат, бародари азиз. Роҳгарди Конор Макгрегорро тақлид кунед, биё. Роҳгарди Конор Макгрегорро, марҳамат. Он вот так вот ходит. Дасташ ҳамин хеле хеле кардам. Хай, кани, як бор дигар. Я хеле хеле. Пош қадам буз. Инак Конор Макгрегор бо лақаби Доди Худо Абдураҳимов меояд. Дар ин ҷо нишастааст Хабиб Нурмагомедов. Ташаккури зиёд, акай Доди Худо, барои иҷрои нақши Конор Макгрегор, беҳтарин буд. Хоб, инак мегзарем ба қисмати шашуми, панҷуми барномаи мо, яъне ки ин гуфтани тезгӯяк аст. Як тезгӯяки осонак бугу, мегӯ, яка. Ё ки хай, бо ихтиёртон. Ина ҳамира як духтарак бо ном Ноз, бисёр духтари зебо буд, аз ҳамин хушрӯ иҷро кард, ки форидум. Мулло Сай Маҳмад Маҳмуди шумо чӣ? Мулло Сай Маҳмад. Хоб, Мулло Сай Маҳмуд Маҳмуди. Мулло Сай Маҳмад Маҳмад. Мулло Сай Маҳмад Маҳмуди шумо чӣ? Мулло Сай Маҳмад Маҳмад Маҳмудай ки Мулло Сай Маҳмад Маҳмуди мо ай Мулло Сай Маҳмад Маҳмад Маҳмуди шумо даст Мулло Сай Маҳмад Маҳмудай тарай. Як бор дига. Мулло Сай Маҳмад, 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 Мулло Сай Маҳмад. Забона Не, майлаш, майлаш. Формат кунем. Тоира формат мекунӣ, ки мулло мешавӣ худо. Мулло Сай Маҳмад Маҳмуди шумо чӣ? Мулло Сай Маҳмад Маҳмуди дай ки Мулло Сай Маҳмад Маҳмудай, Мулло Сай Маҳмад Маҳмуди шумо да Мулло Сай Маҳмад Маҳмуд тарай. Мулло Сай Маҳмад, Мулло Сай Маҳмад Маҳмуд тарай. Мулло Сай Маҳмад Маҳмуд тарай. Ами ози хел я намуд иҷро карди, бародар, ки амира 2 ҳафта алаф драв бурай, ташна гушна, инамҷа биқапанад, алафа пуштора гирифт, рӯи арзонтар меғалта. Як бори дига. Мулло Сай Маҳмад Маҳмуди шумо чӣ? Мулло Сай Маҳмад, Мулло Сай Маҳмад Маҳмудай ки Мулло Сай Маҳмад Маҳмуди мо ай Мулло Сай Маҳмад Маҳмуди шумо да Мулло Сай Маҳмад Маҳмуд тарай. Ана, биё, хеле мекунем. Я аз ҳама осонтарин вай ҳаст. Ами як барнома шумо доштен, вай буд, харкафтар бача кард, ҳа, бачаи харкафтар. Биё, лучира бу. Не, биё, хеле мекунем. А ирам, а урам осонтар. Дар кӯҳҳо гаштагӣ, яка сари кӯҳ баромадагӣ. Сари кӯҳ гаштум чи? Сар сари кӯҳ давидам, калаи кӯҳа газидам. Ҳамира тезтар неки. Сарсари кӯҳ, сарсари кӯҳ давидам, калаи кӯҳа газидам. Аки хеле газидам, хеле яке нагаз, резко бигаз. Кӯ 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 гӯ не кӯ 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 сарсари кӯҳ, сарсари кӯҳ давидам, сари кӯҳа газидам. Не. Сарсари кӯҳ давидам, сари кӯҳа газидам. Сарсари кӯҳ давидам, сари кӯҳа газидам. Сарсари кӯҳ давидум, калаи кӯҳа газидам. Сар бугум. Сарсари кӯҳ давидам, калаи кӯҳа газидам. Сарсари кӯҳ давидам, калаи кӯҳа газидам. Сарсари кӯҳ давидам, калаи кӯҳа газидам. Чи хеле не то газидеси? Сарсари кӯҳ давидам, калаи кӯҳа газидам. Сарсари кӯҳ давидам, калаи кӯҳа газидам. Газидам. Сарсари кӯҳ давидам, калаи кӯҳа газидам. Сарсари кӯҳ газидам. Сарсари кӯҳ давидам, калаи кӯҳа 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 газидам. Сарсари кӯҳ давидам, калаи Шуд, бародар, сер накардӣ, бас, хеле газидӣ, раҳмат, саломат бошӣ. Доди худо, офарин, офарин, бисёр хушрӯ газиден. Ташаккур барои ин иштирокатон. Инак қисмати шашуми барномаи мо ҳам расид, яъне овардани як қутии сеҳрнок аст. Инак, тамошобинони азиз, доди худо Абдураҳимов бо лақаби Конор Макгрегор омода ҳастанд, ки акнун дастони хешро ба қутии сеҳрноки мо биандозанд. Доди худо, тайёрӣ? Не. Не, бародар. Фикр кунем. Вероятность аст, ки бачаҳо, шумо ҳамун фақат ду ё се намуд ҳайвон меорен. Хоб. Як хел вақт ягон хел игрушечный меорем ва як хел вақт ё мор меорен, ё ки ҳамун картакиласки калон. Духтаро да бисёртар мор меорем, барои ки мор безобидный чизае. Ва фавик да ки картакилас оварда бошем. Хеле да аждаҳоро овардагем. Мадам ба фикр мекунам, ки фавика. Хоб, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ба ният шифо дастора меандозем. Ман аҷа шуф кара мегирам, биё. Ноз, гап назан. Ой, думша рафт. Чия хай? Чизе па думша исусу кеса. Ту сарша бихар. Не, о, думша ҳаму вай, ини фавика. Ини фавика. Номша намедонам, ҳаму вай, инам думша. Хай, хушрӯ кани, хехи бара дасто шехи. Бас. Бибарак, мардак шудан дар кор, бародар. Не, уже боло рафтам. Боло кани. На, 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 диди охи. Ба ғайрат биқаба. И айму оилаи чиё ай? Динозавро. Динозавро? Потомки динозавро. Хай, ису биёро хи ду даст. Охи калаш ай маълум ай, уже думшай. Даст даст кати кор кун. Хай. Бардори ай хи кани ӯ вазнаша бин. Вазнаш где-то 1 кило ай. Хай. Эй. Бақаб шия бори хи бардори эҳсос кун, ма бугӯем о дар ҳақиқат дуруст. Я перчатки мебудем, як қабдемуш. Хата қадами қурбон кард як. Қадами қурбон ҳам хеле перчатки. Чӣ гап шид? Биё марама. И хеле реально хеле қариб 95% гарантия ҳастай ки ягон гап намешавад, но 5% тарса. Хеле марама, тарса 5% нест мекунем, 95 кати кор мекунем. Не, 95% гарантия ҳастай ки ягон гап намешавад. А он 5% ки хиёл мекунӣ чизе мешавад, он тарс гуфтесай чизе мешавад. Ҳечи намешавад. Яъне ки 95% ғолиб мебирояд, 5% На бояд чикор кунем амира? Ҳеч ҳам хе бақа бардориш гу ки ҳаме ҳам хеле ҳами эҳсос кун, ҳам хе бугу ки ана даст ша, инҷа ман дум дум ша гуфтум ку. Хай думш хеле гӯем ҳамаши дум дора. Тарс ая тараф чизи туфтаю. Ая тарафи дигар бисёр не тарс, тарс чизи безеба. Тарс бениҳоят чизи безеба. И тарс ном дора. Чиай? Ҳар ду дӯстомо андохтем. Хоб. Ин барнома бо як қоидаи дига дора ки аз даста намешавад. Ҳама чизе ки вақте ки ду даста эҳсос мекунӣ, ҳамон зеботар мешавад. Барои ҳамин ҳар ду дастаро андохтан дар кора. Хай биё. Ин тараф бля газда буд. Ӯ нагазида? Лесид. Даҳанаш маҳкам ай. Дандон дор? Дандонша намедонам, ози ки ман бинам. Ма сарша надидистем ҳамҷа дар куҷоя. Сарша намҷа да. Хай кани будро? Баро ки ҳар душа неки доди худо, ҳар душа бидод. Чӣ буд? Бо чӯ? Бо чизе дига? Хай. Эҳсос кардам дар кура. Кани а? Арақ кардам вақт. Ана барои чӣ ман ноза нағз мебинам? Барои ғайраташ. Вайда наза микрофона биҷа. Биё хайти дасту тамоман телаш мекунам медроя. Не, в общем, чӣ бояд кунем? Чӣ бояд кунем? Ина дастона меандозем. Инам хе эҳсос мекунем, хе мебардорӣ, шарти бозӣ мекунем, мебардорӣ мегӣ, ина қисмати пешай, ина ду дасти пешай, ина ду даст қафошай, ин ду дасти байншай. И чанд низ дорад? Инам хе эҳсос кардам дар кора, гирифтан дар. Шояд ягон бозича бошад хе. Бозича нест. Ки мегӯяд? Ма. Барномаи маро дидагӣ чӣ хе бо мегӣ бозича нест? Ман бозича мемонам. Фарқ да? Дастша духтаге, дар инҷа калашу боро бомадиса. Ба калаи дак ҷой. Ҳамин тарафу да. Чо та ҳамин тарафа назар. Ина ина инҷа да. Ина инҷа. Ин тараф, ин тараф дигар берун ай майдон ай. Биё номард боше, зинда бош. Не, як вазифаро хушрӯ иҷро кардам, бародари азиз. Даста будро. Не, набинаш, даста будро як бор дига. Ай, эҳсос ку, як ҷоша биқаб гу ки хала ҳаминҷа ҳаминҷа. Чӣ ба? Хиёл мекунам Не, ака дар масъалаи гарантия додан, яъне ки Не, медонам гарантия ҳаст. Гарантия ҳаст ки ягон чиз зарар намекунад. Иша медонам. И та и ваҳм. Хай биё. Хай биё. Не. Не. Бабаш. Намеброя ака. Биё, намеброя. Не, медонам намеброя. И ози полностью ваҳм дагистаги. Наше? Мутаассифона ай иҷрои ин барнома набуромадам ма. Хоб. Чунки тарс. Яъне ки Доди Худо тарсид. Бениҳоят. Бениҳоят. Сахти бад. Беҳад. Бетаб. Ай тарафам даста андохта, исуна нигоҳ карда наметонӣ. Не, уже гаптон бо вообще страха зиёд. Хай, чӣ кор мекунем? Ису бикунаму букшомуш? Не, дар кор нест. Мониш бесара ҷой. Хай, я бур биша. Ҳайвона ғам натен. Ҳайвон эсен хазанда. Вот да. Шумо ҳамин апашак мушкил. Бешухӣ, ғайрат накарди, амира. Не, охи, ира оз ман ина нигоҳ дорам, ғайрат накардам. Audio Jungle. Хоб, инак, мухлисони азиз, барнома давом дорад. Қисмати ҳафтуми барномаи мо аст, ки ҳафта шаш ё ҳафт савол медиҳем мо барои Доди Худо. Бародари азиз, шумо бо самимият ҷавоб медиҳед. Хоб, ташаккури зиёд барои иштирок. Ба ҳар ҳол бошад, ба фикрам, ки баъди ҳамин барномаи мо тарс, тамоми тарсҳои вуҷуди ту мегузара, бародар. Не, абурата зиёд шудеса. Зиёд шид. Ха, ман худу мехонам та, иншоалло, насиб. Не, чизо мегум ку, аз сабабе ки ма хеле ай майдаким то ҳозира я намуд общество дар калон шудагим, ки ами ғайри таракан, ғайри мурчав, ғайри ам тортанакоан ку, ай пеши дига ягон чиз надидем. Ҳамвора метарса. Ягон чизи ҷиддира надиде, на? Не, ягон чизи ҷиддия. Э, бача, уморо бигире. Не, ӯ ҳул хӯрда. Диди, натарси аллакай. Не, уже аки уже медонам, ки ама ин чизо чианд. Хоб, давом медиҳем. Инак, қисмати ҳафтуми барномаи мо ин додани чанд савол аст. Шумо саволҳои мода Не, савол ҷавоб бошад. Хоб, биен. Қадар. Хоб, савол ба Доди Худо: агар шуморо ба хориҷа ба кор даъват кунанд, шумо вазифаатонро ба кадом шогирдатон боварӣ мекунед? Мо вазифа надорем. Агар хориҷа даъват мекунанд, фикр мекунам, ҳамин коре ки кардестам, мембира. Хоб, яъне ки ҳоли ҳамин коре ки дар айни ҳол рафта истодааст дар 221 су ва репортаж. Вора ман намекунам, ворам бачаҳо чон мекунам. Яъне мақсад анами офисе ки Доди Худо ба уҳда дорад ва чанд нафарро медонем, ки вай метиҳанд, маош метиҳанд. Яъне ки ҳамин кор мембира. Тамом, а пеш намера. Каседам битема, магар мембира. Шумо нияти хориҷаравиам надоред? Хориҷа да чӣ дар кора меган ку, урӯз да G5 форум иштирок кардем, дар онҷа як гап буд, ки лучше дар қишлоқтон крутой бош, чем ай дар як шаҳр серая масса. Яъне ки як мо хостем фаҳмем, ки кадом шогирдата боварӣ дорӣ ва дар кадом шогирда вазифаро метавонӣ, ки ба дили пур гӯӣ, ки ҳамира иҷро кунад. Ира главный ҳамун одам ба кала мегира. Аллакай ҳаст хени шогирда? Ҳамаш. Қариб ҳамаш да боварӣ дорӣ. Ба кала бигираш. Хоб, беҳтарин. Хоб, шумо ба кӯмаки кӣ ба ҳамин кор шурӯъ кардед? Ба кӯмаки падарам. Падаратонам дар ин масъалаи хеле Не, не, вай просто ма дар ин бовар мекард. Мегуфтум, ман хеле идея дорум, бовар мекард ва то ҳамин рӯза расидем, сабабе ки падар мада бовар мекард. Беҳтарин. Хуш ба ҳоли ҳамон падар, ки чунин фарзанд дорад. Имрӯз метавонад, ки ғайр аз падару модар ва боз дигаронро дастгирӣ кунад, яъне ки меҳрубонӣ кунад. Ташаккур. Хоб, инак саволи сеюм: агар махфӣ набошад, метавонед гӯед, ки чанд зан доред? Информатсияра бояд биём махфӣ нигоҳш дорем. Агар махфӣ набошад. Махфӣ бошад? Якта. Яъне ки агар махфӣ набошад, бигӯед, агар махфӣ бошад, нагӯед. Агар махфӣ набошад, якта. Яъне ки махфиам боша, якта. Бале. Дар В общем, кадоме ки зан гирифтага, вай худаш медонад, ки и кори осон нест. Ҳамун майнаи сар, вай майнаи сар дига намешавад, вай монанди шӯрбои яфтайна хеле вайроншидагӣ. Нест, ам хел. Майнаи сар. Маззаи туршӣ мекунад, аллакай ам хел мешавад майна. Хоб, беҳтарин. Хиёл мекунӣ, 800 сол. Ха, агар мешид, ки ҳамин Доди Худо камакак дар бораи ошиқ шуданаш камакак нақл мекард. Не ки фақат ҳамин гапа нагӯ, ки ман ошиқ нашидам, ин гап дурӯғ чунки ҳар як кас ошиқ мешавад. Ки мега? Яхе одам мегӯяд, ман ошиқ нашидам. Не, ошиқшавӣ як минуси калони ма дар ошиқшавиам буд, ки из-за того, что ки неуверенный в себе будам, вечно худам да бовар надоштам, баъд замкнутый будам, метарсидам, ки ози ягон гап мегум, механданам, туда-сюда, хеле воображаемый, ҳама да ошиқ мешудам, хеле открыто ягон каса. Ҳа, мара нағз медиҳа. Кадме хушрӯ буд, нағз медиҳа. Айхе дар ҳаёт ошиқ шудагӣ? Мегум ку, ами кадме мебиниш. О, мегӯӣ? Ошиқӣ кардагӣ нестӣ? Кентота мегӯям, арӯси ма ништа. Тамом, ӯ худаш дарак надора. Хоб, беҳтарин. Яъне саволи охирони мо ҳамин аст, ки дар соли 2020 чӣ ният ва чӣ орзуҳо доред? Мешавад нисбати ҳамкорӣ бо Ниятмон ҳамин қадар аст, ки мо байни ҳами 5 соле, ки ҳозир фаъолият дорем, дар байни ҷомеа хела нофаҳмоиёро ҷо кардагем ва YouTube як 40-50 фоизи контенти тоҷикӣ ҷазир буданиш и айби мо ай, чунки чӣ блогере пайдо мешавад, чӣ чизе мешавад, ҳамун шагоеро, ки мо монда будем, ҳамун шаго қатъи мебироянд, чунки вай уже медонанд, ки конец аш чи ай. Ва ҳозир чӣ бетартибиву чӣ чизе шудааст, ки дар инҷа мо ҳам, в общем, саҳми худмонро гузоштагем ва Дахолати калон дорем. Бале, барои ҳамун бениҳоят хай калон шудем, хит кардем, ки кор бояд ай тарафи мо ислоҳ карда шавад ва ҳаракат мекунем дар соли 2020, ки определённый контентҳое кунем, ки бо ҳамун бачаҳакое, ки ҳамин сферада омаданиян, ҳамвора бо нишон битем, действие хати совет битем, гап мо намегиранд, ҳамун ҳаракатҳо қад нишон битем, результат хати, ки ин хелшам карда мешавад. Беҳтарин. Яъне ки ҳар он чизу камбудиҳо, ҳар он чизҳое, ки шуда гузашт дар соли 2019, ба ҳамин соли 2019 мераванд. То ҳозира. Яъне ки дар соли 2020 аллакай навигариҳо мешавад. Мехоҳем навигарӣ, не, мо ягон вақт навигарӣ карда наметавонем. Мо мехоҳем, ки ҳамун камбудиҳоро ислоҳ кунем. Хоб, беҳтарин, беҳтарин. Ташаккур, ташаккур барои озод гуфтани ҳамин фикрҳо. Ва ин буд саволҳое, ки барои Доди Худо бародари азиз додем. Тамошобинони азиз, дар фароварди барнома, яъне ки хӯрдани як мева аст. Доди Худо, чӣ мевара нағз мебинӣ? Мева? Бодринг да чӣ хеле и сабзавот? Бале. Бананара нағз мебинӣ? Банана фоида дора, бале. Хоб, набоша, хе мекунем. Сев, банана, любой. Сев, сев. Хоб, боз мо як сев пешниҳод мекунем. Севи ғармия? Севи тоҷикия, не ки яка намедонам ай кадом ноҳия. Севи беҳтарин аст, севи бамаза, не ки ҳам севи хитоӣ хеле самоделӣ нест. Дастора шута. Аммо сева ҳоли мо мебарем, марҳамат бошед, ё ки агар ба ҳамон бихӯрем, бо бамазатара. Хоб, тамошобинони азиз, аз сабабе ки Доди Худо бародари азизи мо бисёр тарси, як воҳимаи калон фаро гирифт бародари моро, ҳатто баробари даст шуштан анами севе, ки иҷроиши вазифааш буд, ҳаминам бурда шишта овард. Саломат бошед, бародари азиз. Хоб, ана ҳамин севе, ки назди Доди Худо гузошта шудааст, аз рӯи шартҳо коргардони барнома Парвиз, яъне ки дар чанд сония бояд иҷро кунад, ки ҳамин сев намонад дар даҳнаш. Вақт тамом шуд. Кани, Доди Худо бародари азиз, мана нигоҳ кун, че чӣ гап шуд? Яки офарин Доди Худоро дар ҳолати пахтазанак буданаш навдидам. Бародари, мегӣ ира дуланҷиқдаe дар 30 секунд, яъне 30 сония ҳама қадар хӯрд. Вақта мо бисёр кӯтоҳ монда будем, бале. Бе гулуша нагира. Ҳа, салфетка биёр, Заринаҷон. Як хатогии бениҳоят нидо кардам, ҳаматон мегӯм. Як гази калон гирифтем да комайку, дар онҷа рӯз кард, ура намешава газида. И хеле рафт. Ин калонайку дар то рӯз кард, ура ба забонам тира кардам, шо калонай. Баъд хеле лавлавакоша газида, газида, газида. Баъд агар не мехӯрдумшу, но ҳамун хатогӣ. Рӯз кара. 20 секунд вақта намун кард, рӯз кард, ин тарафҳо пур шуд. Битайнам 20 секунд вақт. Иша мехӯрӣ? Не, иша баъди барнома ба ҳазур бихӯр. Ки бои кому дароз кунад, кому да дандон надошта. Чӣ да уҷа дандон надора одам? Ехе дорам. Хоб, ташаккури зиёд, Онам бародари чизе ки оварда азиз. Будем, рафташ мехӯра хушувак. Ташаккури зиёд, Доди Худо. Хӯрдани себро дар 30 сония, яъне ки 30 секунд, бисёр хушрӯ иҷро кардан, ба комшонам Ҳеҷ иҷро хӯрдан, накардам, ба забоншонам. Не, бисёре хеле хӯрдан яка. Ира агар дар ягон вай калон бути, крокодил ҳам қана мехӯрад дар 30 сония. Ташаккур. Ташаккур, бародари азиз, яъне ки ҳар чизро ки оғоз бошад, албатта анҷомаш аст. Инҷо анҷоми барномаи мо расид, яъне ки охири барномаи мо, фароварди барномаи мост. Мехостам, Доди Худо, бародари азиз, барои мухлисои азизамон, барои аҳли тамошобин чӣ гуфтаниё доред? Саломат бошанд ва хиёл мекунам, ҳамаи ҳаракатҳо барои он ки ва ё вақтшона хуш кунанд. Ва бисёртар дар комментариҳо фикротонро нависен, ки чӣ хел шава, мисол, чӣ камбудиҳое ҳастанд, акай Саид ислоҳшон кунад. Бале, беҳтарин сухан буд. Яъне ки шумо, бародарои азиз, он касоне ки тамошобини мо ҳастанд ва тамошо мекунанд, дар ҳамон комментариҳо дар ҳақиқат бинависен камбудии мо дар барнома, боз чиза ворид кардан мумкин аст, анами чизоро бинависен. Ба фикри ман, ки аз даштном кардан анами навиштани анами фикрҳо беҳтар аст. Хоб, боқӣ дар амони Худо бошед, саломату сарбаланд бошед, хонаободӣ, тансиҳатӣ насиби шумо бод. Бори дигар ёдрас мешавем, ки меҳмони мо буданд бародари азиз Доди Худо. Хуш омаданд, саломат бошед, барои иштирок ташаккур. Саломат бошед, бача.